Ассалому алайкум Дустони Азиз ва тамошобини сомонаи РАХШ ТЧ. Дустони Азиз, дар имрӯза навор бошад 12 мошинҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинҳои арзон ҳастанд ки аз 6,000 сомон сар мешаванд ки мошинҳо пешкаш мегарданд, мошинҳое ки шумо гуфтед дар ҳамин ҷамъ ҳастанд. Хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментариё нависем ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кораи мо дар видеои оянда мошинҳои гуфтагии шуморо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Хоб агар шумо мошини фурӯши хона, замин, квартира чизе ки барои реклама дорен, метавонед ки дар номери имо ватсапи мо рӯй кунем, мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 155 сомони 26 дирам. Аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконият дошта бошед видеонавори моро дар имо ва ватсаптон подлиса кунен. Мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. Ай нархҳои мошинои мо бо хабар шавед. Марҳамат, рафтем. Якум мошини фурӯши. Якум мошини фурӯши ҳастад дӯстон. Opel Astra F1 ки дар кузифи караман соли барои шуш 1996 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад кор мекунад. Объем моториш 6 литри простой ҳаст, коробкаш механикае. Мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. Мошин 4 балони 80%, 4 диска, мошин ай учет баровардагӣ, яъне ки синмат кардаги аст ки мошин ягон задагии пуштагӣ надорад. Мошин кузуф ҳамаш тоза ки ба хотире ки сум дар кора мега ба ҳам хотир мефурӯшем. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт фурӯхта мешавад бо нархи 27000 сомонӣ ки боз камтар дига муомила ва савдо ҳам мекунем. Мега фақат одамони конкретна харидор бошанд ки занг зананд, беҳуда занг назананд. Фақат соҳибшон марҳамат, барои одамони харидор метавонед занг зан бештар маълумотша гиред. Дем эълони имрӯзаи мо дӯстон ҳастад ки велосипеди фурӯшӣ ҳастад ки ҳамин велика нав ай Москва овардагӣ ҳастанд ки велик пачкаи расистика дӯстони азиз ки нав овардиянша ба хотире ки сум дар кора мега ба ҳам хотир фурӯшта мондиян. Айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи қумсангир фурӯхта мешавад бо нархи 1300 сомонӣ ки боз савдо ва муомила мекунем. Мега ира мега Москва мо қимат гирифтем, не ки ба хотире ки сум дар кора дар Тоҷикистон арзон мондиян. Рақамҳои Тоҷикистоншон ҳастанд ки дар ин рақамҳошон ҳам имо ватсап дорад, ҳам дутан рақамҳошон кор мекунад. кадомтон агар харидор бошен қатъи савдо мекунед ва залогшон рой мекунед, велика ба шумо ба такси равон мекунад, ки рафта хатон ба ягон мошин мегиред ки дӯстон сирошна сум дар кора мега. Марҳамат, кадомтон агар дар кор бошад бештар маълумотша аз ин рақамҳошон гиред. мошини фурӯши навбати мо дӯстон ҳастад ки газели мусофиркаш ҳастад ки соли барои шуш 2004 солае ки яъне ки сӯзишвориш газае гуфтаги объем моториш 2.4 литре, коробкаш механика газел мега дар ҳолати техникаи қарор дорад ки мега состояниш беҳтарин ай. Айни ҳол газел қарор дорад дар шаҳри Истаравшан фурӯхта мешавад бо нархи 25000 сомонӣ ки боз савдо ва муомила мекунем. Мега соҳибшон ки ба хотири сум дар кор шуда ба ҳам хотири фурӯш дар монда. мардони азиз, хай газела мега состояниш тоза, саломшам нормални ай. рақамҳошон дар поини видео ҳаст, кадоме агар харидори аниқ бошад бештар маълумоташа аз ҳамин рақамҳошон гирифта метавонед. дӯстон шумо агар ҳамхали мошинҳои фурӯши майда, калон, боркаш ёки хона, замин чизе ки барои реклама дошта бошед, метавонед ки дар номери имо ба ватсап рӯй кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мемонем. агар ба шумо ягон мошин дар кор бошад дар комментариё нависед кадом сол то чанд сомона мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. мегзарем ба чорум мошини фурӯши. Daewoo Nexia ҳастад дӯстон. соли барои шуш 1995 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад кор мекунад. объем моториш 6 литре, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин 4 балони 70%, 4 диска, ходовой свет родной, нашод ҳуҷҷати чизо ягон маълумот нест, аз худашон мегирен. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт фурӯхта мешавад бо нархи 11000 сомонӣ ки боз камтар дига арзон ва муомила мекунем. мега вариантҳои алиши ҳам дорад ки ягон мошини соз бошад алиш мекунем гуфтага. рақамҳошон ҳастад ки бештар маълумотош аз худашон мегирен. дӯстон азиз, марҳамат, занг занед ва видеонавори моро дар ватсап имротон подлиса кунед. аётон набуроя лайкотон намонед. чӣ мошине ки дар кора ба шумо дар комментариё нависед, мо албатта пешкаштон мекунем. раҳмат барои дастгириётон. мегзарем ба панҷум мошини фурӯши. Opel Vectra ҳастад дӯстон ки соли барои шуш 1992 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад кор мекунад. объем моториш 1.4 трабилёра гуфтаги ҳам хеле маълумот додаги ҳастанд ки хоб сета балони нав дорад ки 4 моҳи дигар документ аккумулятори нав ҳами барош мега камтарак
пусидагӣ дора мегӯяд ки намиқа камбудия дига ҳама ҷои мошин 100% коробкаш механикае мошин дига ҳамаш қоида мегӯяд ягон камбудӣ надорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар фурӯхта мешавад бо нархи 8500 сомони ки агар кадоми харидори аниқ бошад бо яъне ки бо гап мезанем гуфтага нашуд арзон ягон чи нагуфта фақат савдора дар пеши капот гуфтага дигаша гап мезанем. рақамошон ҳастае ки метавонед дига маълумотҳои пурраша аз худашон гиред. дӯстони азиз марҳамат занг занед ва бештар маълумотша аз худашон гиред. хоҳиш мекунем ки лайкотона монен дареқ надорен лайктона. мегзарем аз шашум мошини фурӯшӣ. шашум мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастад дӯстон ки Mercedes Benz C классае ки соли барои 1996 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад кор мекунад. авио моторош 1.8 литре коробкаш механикае мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 диска 4 балони 80% газ евро 4 кондиционер люк салон объёмни ҳамаш қоида мегӯяд ки сирошона фурӯхта мешавад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Конибодом яъне ки ноҳияи Конибодомда қарор дорад. нархаш 47000 сомоние ки бо савдо ва муомила мекунад мегӯяд ки мошин тоза бе ягон камбудӣ. рақамошон дар поини видео аст. кадоме ки агар харидори аниқ бошад метавонед ки занг зада бештар маълумоташа аз худашон гиред. дӯстони азиз марҳамат занг зада аз худашон пурсед. мегзарем ба ҳафта мошини фурӯшӣ. хоб ҳафта мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстон. ваз 2107 ҳастад ки чӣ хеле шумо хоҳиш мекардем ки ваз 2107 бисёртар монем. соли барои 6 2003 соле ки сӯзишвориш бензин газ дорад кор мекунад. авио моторош 1.5 литре коробкаш механикае мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 1 сола ҳуҷҷат дорад 4 балони нав 4 дискаҳои худаш тонировкаи ақибшам мега сурок дорад ки тентра замок электропакет дар пешаш электропакет дар мошин бе ягон камбудӣ яъне ки ҳамаш 100% мега ҳама ҷош кор мекунад бе ягон камбудӣ. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 12000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо ҳам мекунем мега соҳибшон. вариантҳои алишам ҳастанд ки метавонед варианти худтонро пешкунед фақат одамони харидор ё ки алиш мекардаги беҳуда занг назананд мега соҳибшон яъне ки ҳама хел хоҳиш кардагиам. хоб рақамошон ҳастанд ки бештар маълумотҳои пурраша занг зада худтон гиред. дӯстони азиз бошад навора давом медиҳем. фаромӯш накунед ки видеонавори моро падилиса кунед дар имо ватсаптон. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастад дӯстон ки Opel Astra F ки дар кузофи караван ҳастад ки соли барои 6 1997 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад кор мекунад. авио моторош 1.6 литре коробкаш механикае мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. свети раднои ҳамхи золотисти мошин мега як даст гаштаг яъне ки мошини падаршон буда падаршон хай гузашта будиан ҳамин мошина мефурӯша мега ки мошин ягон задаги пӯшидаги ягон варид надорад ки мошин фақат камтар мега лакаш ҳамхи хира шуда ки ҳамин лакша айсар мекунад. мошин дига ҳамаҷо сатфе салон тоза мошин як даст гаштаги яъне ки ай вагон як даст гаштаги. хоб айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 23000 сомонӣ ки боз камтар дига муомила ва савдо мекунем мега дар пеши мошин ба хотире ки сум дар кура ба ҳамин хотир арзон кардиянд. рақамошон ҳастанд ки метавонед бештар маълумоташа аз худашон гиред. марҳамат занг занед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. хоб наҳум мошини фурӯшӣ навбати мо дӯстон ҳастад ки Opel Astra ҳастад ки соли барои 6 2000 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад кор мекунад. авио моторош 1.6 литре коробкаш механикае мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 4 балони нав 4 диска кондиционер документош ҳамаш ҳастад задаги пӯшидаги надорад. коробка ҳамаш 100% кузов тоза ҳастад ба хотире ки сум дар кора ба ҳамин хотир фурӯш намондиам. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт фурӯхта мешавад бо нархи 37000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо мекунем мега фақат одамони харидор фақат срочна яъне ки одами харидор беҳуда занг назана кадоме ки суми наличи дор ҳавайкати мисол савдо мекунем. рақамошон дар поини видео ҳастад ки кадомтон агар харидори аниқ бошед метавонед ки бештар маълумотша занг зада гиред. марҳамат дӯстон мошин арзон ҳастад ки бо арзона мекунад. марҳамат. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. даҳум мошини фурӯшӣ навбати мо дӯстон ҳастад ки BMW C сериясе ки соли барои 6 1998 соле ки сӯзишвориш бензини холияе авио моторош 1.8 литре коробкаш механикае мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.
мошин 4 та балони 60%, 4 та диска, аккумулятори нав, моторша мега вагони нав задем. мошин бе ягон кам буде ки ҳамаҷош 100% айни ҳол қарор дорад дар пойтахт дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 30,000 сомонӣ ки боз арзон мешавад ва муомила мекунем мега. вариантҳои алиши аст ки бо ягон мошини арзона кати алиш мекунем мега болоиш сумт, яъне ки ягон мошини арзона ка мисол Nexia ягон 07 ягон мошини боша арзона ка болоиш сумти ҳафтага алиш мекунем. рақамошро дар поини видео аст ки бештар маълумотро хатон занг гирен. марамат. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. хоб 11 мошини фурӯшӣ навбатӣ аст. дӯстон Hyundai Starix аст ки яъне мошини мусофиркаш ки соли барои шуш 2000 солае ки 34 дизеле, абиё мотор 3 литр, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошини 4 та диска, 4 та балони 50%, мошин дар ҳолати хуби техникӣ мега соҳибшон. айни ҳол қарора дар пойтахт дар Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 23000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо мекунем мега. мошинои майда кати алиш мекунем мега. лабои намуд мошин боша мошини майда вариантҳои алиши дорад. кадомтон агар мехарем ба мошинои майда алиш мекунем, рақамошро дар поини видео метавонем ки бештар маълумотро аз худашон гирен. хоҳиш мекунем ки лайкотон намунед ва видеонавори моро дар имо васаптон подписа кунед. раҳмат барои дастгириётон. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. 12 мошини фурӯшӣ навбати мо дӯстон аст ки Mercedes-Benz C-класс ки соли барои 1996 солае ки 34 бензин газ дорад, кор мекунад, абиё моторош 1.8 литр, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та дискаҳои престиж, 4 та балони 60%, свети родной, амихел сафед, яъне ки мошин дар ҳолати кория мега хадавоиш ҳам як 50% ҳаст. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвон фурӯхта мешавад бо нархи 31000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо мекунем мега. фақат одамони харидор бошанд ки фақат сум дар кора. рақамошон аст ки бештар маълумотро аз худашон мегиред. марҳамат. шумо агар ҳамхали мошини фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира хони реклама дамона дар фурӯш монда, метавонед ки дар номераи имо васаи моро икрем мо дар видео оянда рекламаш мекунем. дӯстони азиз, лайкотон намунед ва видеонавори моро подписа кунед. чӣ мошине ки тайёр кунед дар комментари нависед, мо албатта пешкаштон мекунем ки ин бор 12 мошини фурӯши мо. то видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.